ҳамин тариқ мо мегузарем ба бозии дигари шаби гузашта. ин Астон Вилла муқобили Пари Сен-Жермен аст. дар бозии аввал дастаи ПСЖ бо ҳисоби 3-1 пирӯзӣ ба даст овард. бисёр як бозии зебо дар иҷрои шогирдони Луис Энрике ва дар бозии дуюм ҳам бисёр фаул онҳо шурӯъ карданд. дақиқаи 27 рақобат аст ва аллакай ҳисоб 2-0 мегардад. Ашраф Ҳакими дар дақиқаи 11 ва Нуну Мендеш дар дақиқаи 27. ҳадак тасаввур кунед ки бо задани 2 гол маҷбур мешавад дастаи Астон Вилла ки 4 гол занад, ки қариб ки кори ғайриимкон менамояд, зеро ки дар Фаронса дар Лига 1 аллакай ПСЖ чемпион аст. бозии даста устувор аст. бо рафтани ситораҳои сатҳи ҷаҳонӣ бозии даста ба маротиб беҳтар шуд. хатти дифоъ устувор баромад мекунад. аммо Астон Вилла то як андозаи ҳангомасозӣ ҳам кард. асоси муваффақияти Астон Вилла дар ин бозӣ дар чӣ буд? баъди 2 гол ПСЖ фориқ болӣ кард ё чӣ сабаб гардид? сабаб ин буд ки масалан 10-15 дақиқаи аввали бозӣ мисли як бозие ки гӯё онҳо якум бор вохӯрда бошанд, як бозии омӯзишӣ буд. ман ҳам хеле фикр кардам ки онҳо якдигарро меомӯхтанд ва то ҳамун устувор шудани бозӣ ҳардуи дастаҳо дастаи ПСЖ истифода бурда тавонист. масалан он иштибоҳе ки дар хатти дифои худ кардан бозингарони дастаи Астон Вилла ва баъдан барои Ашраф Ҳакими як имконияти хеле хубро ба миён овардан, ин иштибоҳи аввалине буд ки бозингарони дастаи Астон Вилла ба он роҳ доданд. ва дуюмин чизе буд, аллакай баъди 2 гол бибинед ки то дақиқаи 27 аллакай онҳо ба задани 2 гол даст ёфтанд ва ин метавонист ки рӯҳияи дастае ки наметавон, агар дастаи хуб намебуд, ин рӯҳияи онҳоро барвақттар мешикаст, вале онҳо баръакс онҳо зинда шуданд. агар ҳамин бозии худро аз аввал мекардан бозингарони дастаи Астон Вилла, ма 100% боварӣ доштам дастаи ПСЖ-ро мегузаранд. вале ҳамун ду иштибоҳе ки дар аввал карданд, фикр мекунам ки рӯҳияи онҳоро шикаста кард. дастаи ПСЖ дар қиёс ба дастаи Астон Вилла хеле поён буд. заиф? Бале, заиф, хеле заиф буд. аммо Астон Вилла тамоман заиф. се голи худро дар зарфи муҳлати кам зад. яъне ки дақиқаи 34 Юрий Тилеманс. то ин муҳлат онҳо бозиро гардон мекарданд. Не, гӯш кунед, нигоҳ кунед. дақиқаи 34 Юрий Тилеманс, 55 Ҷон Макгид ва дақиқаи 57 Эзри Конса. яъне ки то ахири бозӣ вақт хеле зиёд буд барои як голи дигар задан, ҳисобро дар умум баробар кардан. чӣ нарасид ба Астон Вилла барои задани як голи дигар? хатти дифои дастаи ПСЖ пурқувват шуд. то ондан пурқувват набуд ку? Не, пурқувват набуд. онҳо бозии кушод нишон медоданд. баъдан диданд ки вазъият безеб мешавад, онҳо барои нигоҳ доштани ҳисоб 60% таваҷҷӯҳи худро равона карданд. ман хеле фикр мекунам. ҳамин тарас Имомбек сейвои наҷотбахши Донарума сабабгор аслӣ шуданд. бубинед вақте ки дар як ҳолат Асенсио зидди Донарума як ба як баромад ва бисёр сейволи нишон дод, онро мо он рақобати коломонӣ миёни Эми Мартинес ба ёд овард ва албатта ки бубинед нафари иҷрочии олӣ дар хатти ҳамла, нафари бимисоли Левандовскиро Астон Вилла намерасид дар ҳолато ки он ҳуҷумкориҳоро бо дақиқати 100% ба анҷом расонад. як ҳамлавари сирф номиналӣ дар кор буд. албатта Астон Вилла дастаи сатҳи дигар аст, мо бо Барселонаву дигар топҳо қиёс карда наметавонем ва сейфи худи Донарума ҳам то ҷои сабабгори асосии аз бохт наҷот ёфтани ба марҳилаи дигар нарафтани ПСЖ монеъ шуд ва чӣ гуна гуфтем, бубинед инҳо 2 гол аз иштибоҳ ба таври ғайриинтизор сар доданд, вале чӣ гуна мо дар барномаи печина мегуфтем, авраи хосаи варзишгоҳ, он интизории 40 сола аз чунин бозии марҳилаи муҳими Лигаи Чемпионҳо барои бозигарон ангезаи бузург дод. бубинед ҳар мавриди расиш ба тӯб мушоҳида карда бошед, мухлисон ҳеҷ вақт ором намешуданд. ма аз ҳамин фишори хоса кулли истеъдодҳои нодири футболи фаронсавиро маҳкам кард. на Хвича дигару на Усмон Дембелеу на каси дигар дар майдон ба назар наменамуд. фақат Донарумае ки дар бисёр ҳолатҳо ба таври ғайриоддӣ иштибоҳ мекунад, валекин бар замин қаҳрамон шуд. Донарума воқеан бозии олӣ нишон дод, супер сейве гӯ карда буд, воқеан Пари Сен-Жерменро аз хори зори наҷот дод ва агар ҳамон голи сеюм дар бозии аввал намешуд, инҷо Астон Вилла метавонем гуфтан ки дигар боз ҳам ормони парижиро дар роҳи гирифтани Лигаи Чемпионҳо маҳкам мекард. аммо ман ба як чӣ ҳайрон мешавам, масалан Решфорд ё ки Асенсио, ино бозингарони сатҳи ба истилоҳ класс ҳастанд. не ман онҳоро класси не нигоҳ барои чӣ? барои таҷрибаи бузург дастовардҳои гузашта ба онҳо дар дастаҳои бузург бозӣ карда буданд. онҳо як замон ба марҳилаи муайян лидер буданд. онҳо бояд чунин иштибоҳ Роналдои бразилия айни замон класс аст ё не? Роналдо
акнун Айни марҳилаи онҳо гузашт. анамин дар бораи Решфорд ҳам ҳамин гапро гуфтан мумкин ин аст. хел гуфтан намешавад, барои ин ки Барои чӣ? онҳо ҳоло ҳам харидор доранд, онҳо ҳоло ҳам ҷавон ҳастанд аввал, дуюм дар дастаҳои топ бозӣ мекарданд ва мекунанд то ҳол ва онҳоро бовар карда сармураббиҳое дар ҷумлаи шумо аз ҳама муҳим ин аст ки замони гузашта истифода мешавад. Решфорд ягон давр бозигари сатҳи ҷаҳонӣ онҳо дар Астон Вилла ин чизро аллакай исбот карданд. Асенсио карда истодааст, Решфорд ҳам кард. Решфорд ҳам хуб бозӣ мекунад. Вале Решфорде ки дар муқобили дарвозабон 1-1 аст, бояд тӯбро агар як бозингари бигем ина бозингари Саутгемптон мешуд, гол мезад. бубинед Фирдавс, агар ки ҳад якал Оли Воткинси шакли мавсими гузаштае буд, Решфорд дар ҳайати асосӣ бозӣ намекард. Сабаби асосие ки Решфорд дар ҳайати асосӣ бозӣ дорад, Оли Воткинс сифати бозиаш ин мавсим паст рафт. Тамом, дигар ягон сабаб нест. Асенсио воқеан бозии Оли нишон дастад. Асенсио бозии Оли нишон дастааст, вале бубинед ки онҳо дар ҳайати асосӣ ҳатто ҷой намедиҳад. Аммо ба Решфорд аввал бовар карда шуд. Вале он ҳолате ки ман ҳамиро дарам, ман гапи туро гуфтаистодам. Не, гап сари дигар чӣ меравад? Гап сари он меравад ки дар ҳайати асосӣ бояд ки ҷой гирад. Не, инҷо ман ба гуфтаҳои шумо ягон шубҳае надорам. Гап сар аст ки шумо Асенсио ва Решфордро айни замон бозингарони сатҳи ҷаҳонӣ меномед. Бозингарони сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд, онҳо дар Астон Вилла бозӣ мекунанд, дар Лигаи Чемпионҳо одамро бо дастовардҳои гузашта баҳо намедиҳанд. Фирдавс, масалан Роналдуро ба дастовардҳои гузашта баҳо дода намешавад. кадом Роналдо? Криштиану Роналду. айни замон Криштиану Роналду бозингари ҷаҳонӣ нест. гарчанд ки тамоми мухлисони Криштиану маро сарзаниш кунанд, танқид кунанд, суханҳои дилхоҳ гӯянд. Агар ӯ бозигари сатҳи ҷаҳонӣ намебуд, ӯро дар мунтахаби Португалия даъват намекарданд. Инҷо дигар мавзӯъ аст. Не, биё аз мавзӯи Астон Вилла берун намебарем. Ман гапи туро гуфта истодам. Он иштибоҳе ки Решфорд кард, он иштибоҳи сатҳи Решфорд ҳам нест охи. сатҳи бозингаре аст ки масалан дар сарои камари 5 бозӣ мекунад. Бубинед муқобили як дарвозабон як ҳолати хеле хуб буд. Фақат футбол ҳамин аст. аз 10 имконият метавонад ки 4 таш надорад ё худ 4 таш дарояд. Намешавад ки ҳамун як бор ё 2 бор ё 3 бор. Масалан Роҷерсро бинед, Роҷерс чӣ хел бозӣ мекунад. Ман боз як бор дига мегӯям, ман ба гуфтаҳои шумо ягон шубҳа надорам. Гап сари ин аст ки айни замон дар ҳамин вақту соат Решфорд бозингари сатҳи ҷаҳонӣ нест. Не, бубинед ин хел аст ки агар мо амин худи ибораи бозигари сатҳи ҷаҳониро дигар тараф таҳлил кунем, бубинед бозигари сатҳи ҷаҳонӣ аз як нигоҳ дилхо бозигаре ки дар топ чемпионатҳои Аврупо бозӣ мекунад буда метавонад ва дар он статусе қарор дорад ва худи Астон Вилла бубинед бозигароне дорад ки айни ҳол дар то ба ҳамин марҳила расидааст, шомили топ 8 бузургтарин сабқати бошгоҳи Аврупо буд ва инҳо бозигари сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд. инҷо ба таври дигар маъни дод кардан кор Решфорд он бозигаре нест ки дар сатҳи олии дурахшиши худ як замон қарор дошт. бубинед дар Манчестер Юнайтед аммо профессионал аст, не профессионал албатта бешак шуба профессионал аст, валекин бубинед агар ба таърихи гузариши худ ҳамин бозигарон нигоҳ кунем, Марко Асенсио замони дар авҷи олии варзиши қарор доштан дар Реал Мадрид буд. Баъдан вақте ки бозингар барои Реал Мадрид нодаркор шуд, баъдан ба зинаи пастар ба ПСЖ меравад. баъдан вақте ки ба ПСЖ нодаркор шуд, баъдан ба Астон Вилла меравад. бубинед ин як зинапояи трансфери гузариши бозигарон аст. Решфорд барои чӣ барои Рубен Амарим нодаркор шуд? як замон ӯ барои Манчестер Юнайтед муҳраи калидӣ буд ва он сатҳи ҷаҳоние ки меровар мегӯяд, он сатҳи ҷаҳонӣ озирам аст, лекин он вақт ӯ бозигари калидӣ буд. вақте ки нодаркор шуд, бубинед ба Астон Вилла барои чӣ пайваст? Астон Вилла барои пурқувват кардан дар Лигаи Чемпионҳо, барои баромади устувор. бубинед баъдан ин бозигаронро ҷалб карданд ва ин бозигаронам дар ҳолате ки Решфорд муносибати сард дорад бо робарияти Юнайтед бо мураббиён, Решфорд бояд маз дар чунин бозии калидӣ нишон диҳад ки маро беҳуда, яъне ки ман ҳақ ҳастам, маро беҳуда аз Манчестер Юнайтед ҷавоб додан. ӯ маз бояд исбот кунад тариқи ин гузаришҳо. бубинед Антони рафт ба Бетис чугуна нишон медад ки инҷо воқеан ҳам бозии ман ба қавле дар он ҷо начаспид, валекин ман истеъдод дастам. воқеан ҳам дар Бетис нишон медад ва Марко Решфорд бояд маз дар ҳамин бозӣ мурраи калидӣ будани худшро нишон медад ва лакай замони дурахшишу алакай андаке пассар натавонист лаҳзаҳои хубро гол зада натавонист. фақат як зарбаи хуб дошт аз масофаи андакгуртар. Решфорд дар таназзул аст, дар кризис қарор дорад, як марҳилаи муайян дорад. аммо Асенсио чӣ? он фурсате ки барои Асенсио омад, акнун инҷо ҳунари алоҳидаи бояд Донаруmmаро мо иҷо тавсиф кунем. Хуб баромад кард. биёд мавзӯи ПСЖ-ро ҷамъбаст кунем. ман ҳеҷ интизор надоштам ки ин қадар тӯлонӣ меравад мавзӯи мазкур. бо он бозие ки ПСЖ дошт дар бозии ҷавобӣ арзанда буд ки ба даври нимниҳоӣ гузарад ё не?
ارزنده بودنش آنها کارو الکی در بازی رقابت اول تمام کرده بودند و اینجا ببینید اگر که با خود بازی بارسلونا نگریم بروسیا دورتموند و ارزنده گزارش ارزنده انجام دادن کامبک بود ولی این طرف خطیبه و دادن ممکن است آنها الکی کار خود رو وابسته به نشان دادن سطح خود در بازی اول جنبست کردند و حساب رو نگاه داشته توانستند این الکی خود ارزنده بودن برای ادامه رقابت ها است برای اینکه استون ویلا هرچند انگیزه بلند داشت در مردم پس‌ژی فکر کنم که بله اما پس‌ژی استوار بودن افضلیت نکته است پس‌ژی در مرحله بعد جالبیت رقابت رو ادامه می‌یابد در مرحله بعدی با اشتراک پس‌ژی و یک چیز گفتن امانت پیش از آغاز هر یک رقابت در لیگ چمپیون‌ها سرود لیگ چمپیون‌ها گذاشته می‌شود در بازی استون ویلا مقابل پس‌ژی با جای سرود لیگ چمپیون‌ها لیگ اروپا گذاشته شد که بعد گذاشتن لیگ چمپیون‌ها رو اما در اول لیگ در ابتدا لیگ اروپا بود بله فهمیدن ممکن است 40 سال نباشید در این مسابقه بعد عادت کردگی حتی در از فکر میکنم که در ورزشگاه خانگی استون ویلا سرود لیگ چمپیون‌ها عموما نبود شاید زیرا که عادت نکردن در این سطح بازی کردن